дар доираи санҷиши ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар маркази маъмурии вилоят ҳолати иҷорадиҳии ҳуҷраҳои истиқоматӣ барои амалҳои шаҳвониро ошкор намуданд. айни ҳол барои чунин фаъолият ки ҷинояти ахлоқӣ аст сокини 40-солаи шаҳри Хуҷанд мавриди бозпурсии мақомот қарор дорад. имрӯзҳо ба иҷора додани манзилҳои истиқоматӣ яке аз манбаъҳои иловагии даромад аст ки шахсон имконият дошта истифода мебаранд, аммо дар хотир бояд дошт ки чунин намуди дарёфти даромад набояд чаҳорчӯбаи қонунро шиканад. дар доираи санҷиши ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар маркази маъмурии вилоят ҳолати иҷорадиҳии ҳуҷраҳои истиқоматӣ барои амалҳои шаҳвониро ошкор намуданд ки ҷинояти ахлоқӣ аст ва моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ ҳамчун ташкил ва нигоҳдошти фоҳишахона ё даллагӣ ҷавобгариро муқаррар кардааст. ҷавонзани 40-сола сокини шаҳри Хуҷанд 10 ҳуҷраи бинои рақами 82 каср А воқеъ дар маҳаллаи 32-уми шаҳри Хуҷандро аз соҳибонаш ба иҷора гирифта фаъолияти соҳибкориашро дар самти меҳмонхонадорӣ ба роҳ мондааст. гӯё чунин аст, аммо милитсия ошкор намуд ки дар асл дар ин макон зери ниқоби меҳмонхона даллахона ташкил шудааст. дар рафти санҷиши ҳуҷраҳои меҳмонхона кормандони милитсия дар 3 ҳуҷра ҷуфтҳои шаҳватпарастро берун оварданд ки бо пардохти аз 100 то 150 сомонӣ соҳиби шароит гаштанд. چند وقته گرفتین اینجا؟ یک ساعت از میده. хизматрасонии соатбай ҳамчун услуби моилсозанда аз ҷониби соҳибкор истифода шудааст, яъне аз 100 то 150 сомонӣ маблағи пулӣ гирифта маъмурияти меҳмонхона иҷозат медод ки афроди шаҳватпараст муваққатан аз ҳуҷраҳо истифода баранд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.